салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиш ютуб. Ман бародаро имрӯза мавзӯъ дар бораи як канали беҳтарин звер активниш зурай силкаша дар ними комментария закрепит мекунем ва дар описани видео бидурен аввал канала проверка кунед, канала бибинед, баъд фикрҳои худтона бинависед ва хулосаи худтона бироред. Канал дорои 13600 подписчик дора, монетизация дора, сообщества дора, прямой эфир дора, сюжет дора, дар шотуш доллар дора, налогаш пур кардагиай, пин-код, монетизация, ҳама чиз қоидави кардагиай. Шумо чӣ кор мекунед? Фақат видео мепартоед ва сума шарақ доллар, евро, сомонира мегиред. Барои ин чӣ кор кунам дар кор? Инҷа рақамҳои акаи Бахтиёрро мемонам, ини поёнда рақамҳои худам мемонам. Фарқ надорад, дар ин занг мезанед, дар ин занг бизанед, метавонед прямои Тоҷикистон занг бизанед, метавонед WhatsApp занг бизанед, метавонед имо. Ини рақамҳода метавонед прямои занг бизанед, Россия, метавонед прямои худам занг бизанед ва имо WhatsApp дора. Яъне ини рақамҳои худмай, ин рақамҳои соҳибаш. Баъдан бародаро канала мегирем, ду хетаб низашед оформ мекунем, метемтон. Фақат соҳибаш худтон мешавед. Канал ягон хижалат надора. Адсенсаш дар худ шай, дар шотуш доллар дора. Ҳар моҳ пул мегирӣ. Фақат чӣ кор мекунӣ? Дар ин канал як видеои тенҷ мепартоӣ ва ин канал активнисиш баланда. Любой видеоро мепартоӣ, просмотр мегирад. Яъне канали беҳтаринай, каналиш активниш хубай, любой видеош удавление мета, видеоро мепартоӣ, сума кор мекунӣ. Не рақамҳода занг мезанӣ, ёки рақамҳода занг мезанӣ ва дар бораи канал маслиҳат мекунӣ. Канал дар байни каналҳое ки дар ютубай, канал ҷои якума гирифтагиад, беҳтарин каналай. Як бор худтон инами силкаша дар описание ё ва дар комментария бидуроед. Канала аввал проверка кунед, полный бинед видеоша ва хулосаи худтона бироред, баъдан занг бизанед, суҳбат мекунем дар бораи канали ютуб. Одамое ки намефаҳманд ки мегӯянд ки канал чӣ надора, канал сум намета ютуб мега ку, ино хато мекунанд. Бародаро, шумо вақте канала ай мо гирифтед, мо шумода роҳҳои сумкоркунии канала нишон медиҳем. Чуба каналҳои мо пул кор мекунанд, каналҳои ва ё кор намекунанд. Барое ки уно роҳҳошро намедонанд. Уно як видео мепартоянд, ждат мекунанд ки меистанд, интизор мешаванд ки пулшон медода бошад. Ака каналда бояд меҳнат кунӣ. Мо меҳнат мекунем, шумоам бояд меҳнат кунем. Нагуфтиянд ки канала гирифтиву, як видеош партоянд, интизорша ки пула меёранд, дар кисат медозанд. Ту ҳаракат мекунӣ, монтаж мекунӣ, значок соз мекунӣ, сообщество мемонӣ, ё рафиқо худи чахчах мекунӣ, сообщество монӣ, каналда ёрдам кунед, ису гапзанон мекунӣ ки канал обод шавад. Ами як видеоро фиридӣ, хеле нагуфта ки як видеоро фиридӣ, беистамихе ки канал худаш пула биёрад, дар кисат бисахад. Агар ки 100 канали девонам дошта бошӣ, каналда якамтар меҳнат кан дар кор. Бояд ки видеои қоидави кунӣ ки видеои ту дар топ ғалтад. Вақте ки видеои ту дар топ ғалтид, канали ту просмотр мегира ва канали ту сум кор мекунад. Барои ҳамон бародаро, вақте шумо канал ай мо гирифтед, мо роҳҳои сум коркуниро шумода нишон медиҳем. Чӣ хел гирифтанша, чӣ хел монданша, ҳамаша мо худам шояд видео кардам мефаҳмонам, агар нафаҳмед, ёки ба суҳбати телефонӣ ма шумода мефаҳмонам ки аз сомонияи ютуб чӣ хел сум кор кунем. Чуба каналҳои мо сум кор кардааст, ай ва ё кор накардааст. Уно дурӯғ мегӯянд. Аммо шахсе ки мегӯяд ки ютуб сум намета, дурӯғ мегӯяд бародаро. Ютуб қоидави сум додааст, каргнанда бо ҳатто ай пештарро бар зиёд додааст. Савол меша, барои чӣ ай пештарро зиёд додааст? Пеш ай 1000 просмотр $1 медод, ҳозир ай 1000 просмотр $10 метада. Агар хушрӯ монтаж хушрӯ чӣ кор кунӣ, $20 медад. Ҳозир ай просмотр не яъне ай 10 просмотр, 20 просмотр, 100 просмотр, 1000 просмотр не. Метавонӣ ки дар 300 просмотр ҳам $10 кор кунӣ. Зависит ай ҳамон видеои качество мекунад. Ту бояд видеота чётка кунӣ, качество кунӣ ва значоки хуб дошта бошӣ. Баъдан монтажои беҳтарин кунӣ, як видеое кунӣ ки видео дар дигар видео фарқият дошта бошад. Як видео кунӣ, видеот рост бошад. Масалан, значокта дурӯғ монӣ, дар дуруш бидуроӣ туй рафтест, намешавад. Дар значока ҷанг рафтест, дуруш медуроӣ туй рафтест. Ин хелам намешавад. Бояд ки яхи значок монӣ ки аммо ақаллан 10% савпадат кунад аммо значокот ба видео мешавад. Барои ҳамон роҳ афзода нашавед бародаро. Кадоми канали ютуб дар корай, канал
13600 та подписчик дора, монетизация дора, пин-код дора, баъдан налогаш пур кардагиай дар шоташ доллар дора. Фақат мегири афорид мекунӣ духетабни защита қати метемта ака бухуб бугад. Каналро метонӣ дар любой хел бизнеси худат кор бифармонӣ ёки худат метонӣ ки дар сомонаи ютуб фаъолият кунӣ. Яъне чӣ кор кунӣ? Блогерӣ кунӣ, конкурс мекунӣ, баъдан чӣ кор мекунӣ? Мошин бозор, хонафурӯшӣ, маҳсулот, магазин дорӣ, любой хел чӣ намуде ки мефурата каналро метонӣ кор бифармонӣ ва аз ютуб сум кор кунӣ. боз як бор дига мегӯям ки ютуб сум додестай қоидави ай пештарра бо барзиёд додестай. Он нафароне ки мегӯянд ки ютуб сум намета хато мекунанд. Шояд роҳоша намедонанд, барои ман гапа мегӯям. Аммо вақте шумо канала аймо гирифтед, ман роҳоша лично худам нишон медиҳам ки аз ютуб чӣ хел ба воситаи просмотр сум кор кунӣ. Ба воситаи кӯмак, конкурсу, мошинбозору хонафурӯшӣ, ба воситаи ине, ба воситаи фақат просмотр. Ягон хел бозӣ намегзаронӣ, ягон хел кӯмак намегзаронӣ. Ҳама хел матода нишон медиҳам ки ҳамин рӯи просмотр ту сум кор мекунӣ дар сомонаи ютуб. Ин ҳамин буд мавзӯи имрӯза. Ва аммо кадомеда ҳамин канал дар кора, ки ҳамин канале ки силкаш дар закрепит кардагия дар дар комментария ва дар описани видео. Агар кадомеда ҳамин канал дар кора, ҳамин канале ки 13000 подписчик дора, дар бораш гап задам, суджет, монетизация, пин-код, дар шоташ ҳамаша канал беҳтарина. Ман фақат шумода дар бораи ҳамин канал гуфтам. Аммо шахсоне ки каналои майдачайда дар кора ёки каналои калон дар кора, ҳамин рақамода занг бизанед ёки ин рақамода занг бизанед. Ҳастай каналое ки бай 500 подписчик сар мешавад, 1000 подписчик, 2000, 5000, 6000 подписчик. ихелни каналорам дорем бо нархҳои арзон. Агар шумо ихелни каналорам дар кор бошад, ихелни каналорам дорем бародаро. Агар ки шумо мефурате ки канали ҳам монетизацияш гирон, ҳам канали баланд. Ихел канал анами каналай. Аммо ҳастай ки канали бо айра баландтар ҳастай. Дорои 38000 подписчик ҳастай. И каналам пин-код, налогаш пур кардагиай, дар шоташ сум дора. Ихел каналорам ҳастай. Шумо фақат желаниета нигоҳ кунед ки канали майда дар кор айтида, канали калон дар кор айтида. Амира аввал фикр ки дар кадом каналаш дар кор ай, ёки кадом каналаш дар арзон меғалта, выгодно меғалта. Баъдан занг бизанед рақамода, пурсон шин, мо шумода тавсия метем ки барои кадом ҳамин канала дар бораи чӣ мегирӣ, яъне ба ҳамин канал чӣ кор карданӣ, бизнес карданӣ, конкурс карданӣ, мошин бозор, хонафурӯшӣ, пухтупаз, 1 миллион континент дар рӯи олам. Чизе ки мефорад кор мефармонӣ, ба мувофиқи ҳавай ма шумода канал гирифта метем ва пага шумо аймо довольна бошед. Ҳамин канал розӣ бошем ки ҳамин канали шумо дар оянда шумода сум кор кунад бута ва шумо пешравӣ кунед дар ютуб. Шумо метавонед ки дар ҳамин ютуб знаменитӣ шавед, популяр мешавед, шуморо бушносанд. ин шакл аймо дили нияти худ мешавад. Агар ки худта нишон бидӣ, мешиносанд ки чӣ кор мекунӣ, ҳама бизнеса мебинанд ва ай ҳамо рӯи ютубам шояд бизнеси ту пеш баравад. Масалан ту соҳиби велики, соҳиби мошин мешӣ, соҳиби мошини майдак бошӣ, соҳиби мошини калон мешӣ, соҳиби як будка бошӣ, соҳиби хона мешӣ, соҳиби хона бошӣ, соҳиби коттедж мешӣ. ҳамихе зиндагӣ боло рафтан мегирад. Зиндагӣ 360 градус тол мехӯрад. Гуфти конкурсчико. Кадомеда видеои мо маъқул шуда боша, лайка бизанед, фикротон дар комментария бинависед ва телефонода обязательно занг бизанед, дар тамос бошед. любой саволотон напурсед, дар саволотон ҷавоб метем ва дар каналомон ҷавоб метем ки каналомон беҳтаринай, ҳама чизаш гиронай, качественнай, худмон духетабни защита оформит карда метем ки шумо ҳаловат бибаред. боқи худованд ҳаматона нигаҳбон боша. лайка фаромӯш накунед.